салом дӯстон, мухлисони дастаи ПСЖ баъд аз шунидани хабари особи Мбаппе то ҳол ба худ наомаданду як маълумоте аз он ҳам бадтар пайдо шуд. Акнун Месси бо эҳтимоли зиёд дар рақобат бо Бавария ба майдон нахоҳад омад. Ҳама дар бораи иштирок накардани Месси ва Мбаппе дар бозии Лигаи Чемпионҳо мегӯянд. Аммо бояд аз хотир набаровард ки ғайр аз Лигаи Чемпионҳо боз Лигаи Яки Фаронса ва ҷоми ин кишвар ҳастанд. Бе Мбаппе дастаи шаҳри Париж аллакай аз идомаи роҳи мубориза дар ҷоми Фаронса бенасиб гашт. Дастаи Марсел ки душмани асосии ПСЖ дар футболи ин кишвар ба ҳисоб меравад, дастаи пойтахтро аз сари роҳи худ дур кард. Ҳамчунин бояд фаромӯш накунем ки пеш аз бозӣ бо Бавария дастаи пойтахти Фаронса бо Монако дар чемпионати дохилӣ бозӣ дорад. Головин ва ҳамдастагонашам томи кӯшиши пирӯз шудан бар ПСЖ-ро хоҳанд кард. Месси дар бозии ҷоми Фаронса маҳз дар рақобат бо Марсел осеб бардошт. Ин ва дигар хабарҳои муҳими як шабонарӯзи охир дар видеои имрӯзаи мо. лайки худро гузоред ва ба ҳазур тамошо кунед. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар онҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дастаи Реал Мадрид дар ҷустуҷӯи сармураббии нав қарор дорад. Онҳо аз ҳозир ҷойгузини Карло Анчелотиро ҷустуҷӯ доранд. Флорентино Перес мехоҳад сиёсати даъват кардани мутахассисони содиқ ба дастаро идома диҳад. Айни замон ду мутахассисро Перес ва дигар роҳбарони Реал Мадрид аз Сантьяго Бернабеу истода кори Хаби Алонсо ва Раулро тамошо доранд. Хаби Алонсо айни замон дар дастаи Байер Ливеркузен кори фаъолият дорад. Ӯ пас аз омаданаш ба даста тавонист мавқеи ин тимро дар ҷадвал беҳтар созад ва умуман бо кори худ ҳолати дастаи шаҳри Ливеркузенро беҳтар намояд. Раул бошад дар системаи худи дастаи Реал Мадрид кор мекунад. Ӯ дар сохтори Реал Мадрид натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. Ҳама ин аз он дарак медиҳад ки дар Реал Мадрид ӯро барои кор дар ҳайати асосӣ омода карда истодаанд. Замони Карло Анчелоти ҳам бо худ Зиданро дошт ва ӯ ба ҳайси ёвар кору фаъолият мекард. Баъдан Зидан ба ҳайси сармураббии дастаи шоҳона тавонист натиҷаҳои беҳтаринро нишон диҳад. Гуфта мешавад ки Раул ҳам метавонад сараввал ҳамчун ёвари Анчелоти кору фаъолият кунад ва баъдан мустақилона корро оғоз намояд. Дар мавриди Хаби Алонсо бошад андеша чунин аст ки агар Ливеркузени ӯ дар Бундеслига натиҷаҳои хуб нишон диҳад, пас имконияти оварданаш бештар мешавад. Яъне дастовардо ва бозии ӯ дар ҳамин шаб рӯз ва умуман дар мавсими оянда ӯро дар Реал Мадрид муайян карда метавонад. Челси яке аз талабгорони асосии ба даст овардани Виктор Осимхен ба ҳисоб меравад. Аристократҳо дар бораи нархи ӯ умуман парвои надоранд. Арзиши бозингари нигериягӣ 150 миллион евро мебошад. Челси бе мушкилӣ метавонад ин пулро тобистони соли ҷорӣ ба хазинаи дастаи неаполитянҳо ворид кунад. Рақиби асосии дастаи шаҳри Лондон дар бозор барои харидории Осимхен Манчестер Юнайтед ба ҳисоб меравад. Онҳо ҳам омода ҳастанд ин нархро пардохт кунанд. Челси мехоҳад дар баробари додани пул боз чанд футболбози худро ҳам ба шаҳри Неапл равон кунад. яке аз ин футболбозон Ромелу Лукаку мебошад. Дастаи Челси барои сабуктар кардани ҳуҷҷатҳои маошҳои бозингарон мехоҳад тобистон чанд футболбози худро ба дастаи дигар равон кунад. Аз ҷумла ба ҷои Осимхен лондониҳо ҳам пул ва ҳам чанд бозингарро ба Наполи фиристонад. Аммо дар ин замон ки ҳамлагериро бо номи Лукаку қабул мекунад номаълум. Дастаҳои топи кишварҳои аврупоӣ аллакай ҳамёнҳои худро омода карда истодаанд. Онҳо ҳама дар навбат меистанд то Холландро бихаранд. Гап сари он меравад ки Холланд аллакай норозигии худро нисбати ҳолати Манчестер Сити баён карда истодааст. Гап сари ҳамон санксияҳои билоэҳтимолии Премер-лигаи Англия нисбати дастаи шаҳри Манчестер меравад. Шояд дастаро аз ҳаққи ширкат дар мусобиқаҳои аврупоӣ ва ҳатто иштирок дар Премер-лига бенасиб кунанд. Шояд дастаро ба Лигаи ду равон намоянд. Ин ҳама эҳтимол дорад. Барои ҳамин Холланд ният кардааст ки аз даста равад. Ӯ албатта ҷавон аст ва мехоҳад амбитсияҳои худро дар амал татбиқ кунад. Аз ин рӯ иштирок дар Лигаи поёнии Англия умуман дар нақшаҳои ҳамлагари норвегӣ нестанд. яке аз вариантҳои олӣ барои харидории Холланд дастаи Реал Мадрид мебошад. Перес ҳама ин ҳолате ки бо Манчестер Сити рух дода истодааст бо диққат тамошо дорад ва мехоҳад ин вазъиятро ба нафи гарозмониҳо истифода кунад. Тобистони соли гузашта Реал Мадрид яке аз талабгорони асосии Холланд буд, вале дар ниҳоят Эрлинг ба Сити гузашт. Акнун ки кули Мадрид бо Мбаппе қаҳрӣ ҳастанд, Холланд метавонад ба сафи онҳо ояд. Дар баробари Реал кули дастаҳои сафи пеши Аврупо ба шикори ҳамлагари норвегӣ мебароянд.
расман маълум аст ки Лео Месси дар бозӣ бо Монако ширкат варзида наметавонад. эҳтимоли иштирок накарданаш дар рақобат бо Бавария ҳам вуҷуд дорад, вале новобаста ба ҳама дар шаҳри Париж бовар доранд ки Месси метавонад то он вақт саломатиашро барқарор кунад, чун Мбаппе нест умед ба Месси дар ин дидор хеле зиёд гузошта хоҳад шуд. бисёриҳо назарияҳои афсонавиро дар ин маврид пешниҳод мекунанд. Мегӯянд то он вақт Неймар ҳам ягон лати қалбакӣ мегирад то дар зудрӯзи хоҳараш иштирок кунад. Месси ки Баварияро ҳар бор мешинавад ба ёдаш ҳисоби 8-2 меояд. Агар касе фаромӯш карда бошад, замони дар Барселона бозӣ кардани Месси дастаи Бавария дар Лигаи Чемпионҳо бар каталониҳо бо ҳисоби 8-2 дастболо шуд. Барои ҳамин ҳам ӯ намехоҳад дар шармандагии навбатӣ иштирок кунад. албатта ин андешаҳои саҳнаҳои киноҳои фантастикаро бо сужаҳои печида пеши назар мемонад. дар асл Месси агар соғ саломат бошад, тамоми кӯшиши худро барои гузарондани ПСЖ аз монеаи бузург дар симои Бавария хоҳад кард. аз ин рӯ мухлисони ПСЖ ва алахусус мухлисони Месси якбора ба воима нафтанд. эҳтимоли иштирок кардан ва накардани Месси дар ин бозӣ тақрибан баробар аст. то пайдо шудани хабари расмӣ ва шояд то эълон шудани ҳайати асосии дастаҳо маълум кардан хеле душвор мешавад ки Месси дар рақобат бо Бавария иштирок мекунад ё ин ки не. худи Месси айни замон бошад ба кӯмак ба осебдидагони Туркия ва Сурия машғул аст. ӯ дар баробари ҷудо кардани $3 миллион аз фонди хайриявӣ боз футболкаи худро ба ауксион монд. гап дар мавриди футболкаи бозикардаи Месси дар дастаи ПСЖ меравад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал Лубнон шударо аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров хайр бородарон дар паноҳи Аллоҳ.